Ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Бародари назм як сар ба қачаи ҳоли дусолагира буд кардаги нест. Беҳтарин мола, стойкаи хуби хуб дорад. Свети сиёҳи оригинал. Занг бизанед, харидорӣ кунед. Мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, биёнд дар хона айпеши мола бибинанд, баъд харидорӣ кунанд. бародари азиз, мол ҳамаи шароитҳои хӯрданаш аҷоиботае. Мол алаф хирмотҳо инами қашидагиша фақат алаф хӯрдагия ришқа. бародари азиз, фақат ришқа хӯрдагия, ема дидагӣ нест. медонед ки масъала эмхиришам соза, ема додем хӯрд ба дили пир. харидорӣ кунед бародари азиз. як бургар ҳамина дар кафош мола бибинед, свети сиёҳ, ҳамаи шароитҳош дар ҷойша. бародари азиз, стойкаи хубам дорад. масъалаи аҳлишам беҳад молаки аҳлай. бародари азиз, пешотанаи хубам дора. мол ҳамин биқат дора надора, пешотана дора. ҳамаша тамошо кунед. нархи мол бародари азиз 16000 муомилаи хуб дорад. доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон. ройгон ҳисоби канали Бохтар Сити. яктаи лайка бизанед бародари азиз, подписатсия кунед. касоне ки дар канали моли подписатсия кардаги нестанд, тамошо кунанд, подписатсия кунанд. иншоалло ки наворҳои хубу беҳтар бо бисёртар мешавад. бародари азиз, ҳамаи наворҳои мо баҳри шумоанд. яктаи лайк баҳри наворҳои мо бизанед шумо. бародари азиз, худованд аввалаш ки ҳамаи ғарибо мусофирҳоро нигаҳбон бошад, барори кор сарбаландӣ насиб гардонад. ки подписчикони шахсан ҳамин Бохтар Сити аксараш бачаҳои ғарибанд. иншоалло ки мо ҳама вақт дар ҳаққи подписчикон ҳамаи бачаҳои ғариби мусофир ки фарзандони ҳами тоҷикистона бародари мо шумо ҳастанд, дуои хайр менем, дуои нек менем. бародари азиз, хулоса ки як борга такрор шуда, рақамҳои телефон 917 38 98 78. ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. мол беҳтарин молай. иншоалло ки масъалаи аҳлишам аҳлай. ина бародарони азиз, мол як борга бибинед. масъалаи аҳлиш ҳамаш аҷоибота, ягон камдӣ надорад. кӯдакам ҳеч намегӯяд, мола ки аҳла гусала як ҷода ҳайталаштаги хурдаст, хоратаст, фақат ришқа задагия. бародарони азиз, тамошо кунед. қафои мола моли почабаландаки хуби хубай. бародарони азиз, дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем то наворҳои оянда. худованд ёру мададгоратон бошад. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, мол дусолаи буд шидагӣ нест, дандон партофтагӣ нест. аколо хайр набошад то наворҳои оянда.